Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба сайти мо. Раҳмат ки бародаро бо канал ҳастед, дастгирӣ мекунам беҳтарин. Ана ки барои шумо як пешниҳоди хуб дорам ки бовардаро фаромӯш нашаванда. Ай спас ихе мекунем дӯстони азиз. Допустим бисёр и дар плиту радиаторо мисол мешава, ана ихе мекунем бародаро. Яке плита, мисол плита мешита яктагай дутагай, шумо меканен симоша яке мисол хато мекунен, часпондан аврада наметонен, метонен ки номраи ватсапе ки дар рӯи экран ҳаста гирен ватсапда партоем бинависед ки мисол нома Хуршеда, биге Хуршед бародар мисол усто ай фарқ надора, ҳамия схемашамада партов. Ман бародар ба ҷону дил мепартонтон шумо мисол чӣ кунед. Мақсад гирину устогитам чизотона мисол барқарор кунем, бо далоши хизмат кунам. Радиаторам ҳамчунин. Ана сари мавзӯъ мебиём бародаро. Як рӯз ма тарафи дӯстӣ Кипразем ҳамун тараф як корбор қади рафта будам. Ана як дукон дидам, ам хеле устухона. Баъд омадам, гуфтам ака салом алейкум. Хай салом алейк кардем. Гуфтам ҳамин чойник тифайли ма сӯхтага, ҳамин тагш камбуди дора ҳавая. Ана чанд сум мисол чанд сум соз мекуне, як бифаҳмон. Гуфтам сум камтарака ям хишукриш кардам. Гуфтак бародар 40 сомон 50 сом. Нигоҳ кунен ки мисол ма запчасти ки ин тифайла амира мисол ма мехарам 10 сомон 5 сом, дига ҳаққи кор мегирам 15 сомонша мегирам. Ай ҳамин бо оригинал дорам 30 сомон. 30 сомонаш хеле ай такш паят кардага 6 моҳ гарантия додам. 6 моҳ намесӯза. То ҳами якдигариш агар ов накунан ин хизмат мекунад. Ана ҳамун усто ҳам хеле гуфт ман намедонам. Барои ҳавай барақастиам хеле кӯшиш кунем хитон. Ана ҳамин чизора айма пирсею ма ёрдам тиён шумо мисол дастгир шавед. Аллоҳ нигабонтон бародаро. Ҳамин корро пеш мебарем, каналро дастгирӣ мекунем. У канали тоҷиким 11000 подписчик дорад, яки меган оянда тикток сум метия вақте 10000 подписчик ни, лекин мо кардем канал тоҷикӣ будай, Тоҷикистонда шудагем. Ана сум наметия, мақсад монетизатсия намешидай. Ана ки европейский нози ма харидагиям. Ина харидам а як одам, ина озавай пеш бурдистам, нав 3000 қариб подписчик, 3000 ам нашида, авай бизанем як ҷоя 10000 кунем бародаро. Иншолло бародар. Ҳунари устогӣ инҷа сайтои ҳамаҳо дар тикток, инстаграм аша бадуед. Аллоҳ нигабон, зинда бошед.